Салому дуруд ба тамоми шумо бинандагони азиз ва ҳаводорони пухту паз. Шумо аллакай пай бурдед, ки мо дар ин видео барои шумо чӣ пешниҳод мекунем. Албатта, оши палав. Оши палави оддӣ не, бо Кока-Кола. Бовар намекунед? То охири видео моро ҳамроҳӣ кунед, мебинем, ки чӣ гуна дуруст карда мешавад. Азизон, то ҳол агар шумо узв нашуда бошед, лайк нагузошта бошед, лайк гузоред ва узв шавед, зангуларо фаъол кунед, то аз видеоҳои ояндаи мо ақиб намонед. Меравем ба омода кардани оши палав. Хуб, аз гӯшт шурӯъ мекунем. Мо албатта зарфи мо, деги мо, гӯем ки хурдтар аст. Мо 600 грамм гӯшт гирифтем, тақрибан оши 1 ба 1 мебиёяд. Ана ҳамин тавр мо куб монанд гӯштҳоро мебурем. Мешавад, ки гӯштҳоро ҳамин тавр бузург бузург гузошт, яъне зинда гузошт, вале мо хурд мекунем, ҳам зуд мепазад, ҳам яъне беҳтар аст, муносибтар аст. Хуб, гӯштро мо хурд кардем, албатта намак мекунем. Барои чӣ? Шумо азизон, ҳар вақте ки гӯшт бо гӯшт агар хӯрок мекунед, 20 дақиқа ё ним соат қаблан ӯро намак кунед, хеле хуб мешавад, намакро дар худ мегирад. Албатта, бояд донед стандарти намакро, ки чӣ қадар намак карда мешавад ва хушмаззатар мебиёяд. Хуб, яъне ман дар ҳамин 600 грамм ё 1 килограмм гӯшт чӣ кор мекунам? Як қошуқи хӯрокхӯрӣ намак мекунам. Думбаи гӯсфанд буд. Ва мегузарем ба сабзӣ хурд кардан, яъне 1,5 кило сабзӣ ҳаст. Хуб, сабзиам омода шуд, мегузарем ба пиёз омода кардан. Се дона пиёз кифоя аст. Хуб, вақте ман ин аз як акамон, аз як повари дигар, ки барои мо тавсия дод, ки метавонед, ки шумо ба кола хӯрок, яъне ҳамин оши палавро дуруст кунед, ман ҳайрон шудам ва дар ҳақиқат хеле хушмазза аст. Оле мебинем. Хуб, 200 миллиграмм равған. Мо шурӯъ мекунем ба пухту паз. Аввал мо гӯштро меандозем. Баъзеҳо аввал пиёз меандозанд, ин ҳам дуруст аст, яъне аввал пиёзро сурх мекунанд, дур меандозанд, инам мешавад, вале мо аз гӯшт шурӯъ мекунем. Хуб, каме агар гӯшт тилломонанд мешавад, яъне рангаш дигар мешавад, баъд шурӯъ мекунем, боз дигар чизҳоро илова мекунем. Хуб, 100 грамм ана ҳамин думбаи гӯсфанд. Касоне ки фишори хун надоранд, метавонанд думбаи гӯсфанд, агар фишори хун дошта бошанд, метавонанд аз ин думба истифода накунанд. Хуб, мо бо гӯшти гов мекунем. Ман онҷо яъне 150 миллиграмм равған андохта будам, камтар буд, вале 50 миллиграмми дигар илова кардам. Хуб, аллакай гӯштҳои мо кам-кам ранги дигар мегирад. Пиёзро ба кӯмак талаб мекунем. Мешавад, ки пиёзро алон андохт, мо ҳамин тавр мекунем, ва мешавад, ки қабл аз ин андохт. Пиёзро агар дертар андозӣ, гӯшт мулоимтар мебиёяд, нармтар мебиёяд. Хуб, каме таф метиҳем, шояд ки 2-3 дақиқа бошад. Тақрибан 5 дақиқа, то ки пиёзи мо камтар ҳазм шавад, яъне пиёз. Хуб, ва нисфи ана ҳамон сабзии реза кардаамонро мегузорем, бо зербаки ош таф медиҳем, яъне 3 дақиқа ё 5 дақиқа, аз 3 то 5 дақиқа. Қисмати дигарашро қабл аз биринҷ ҳозир мебинем. Хуб, то омода шудани Зирбаки мо чиз биринҷро, ана 500 миллиграмм биринҷро, ин як косаи хӯрокхӯрӣ биринҷ аст, дар оби сард ду маротиба мешӯем. Бастагӣ аз биринҷ дорад, дӯстони азиз, ҳар биринҷ ҳар навъ аст. Мешавад, ки баъзеҳо биринҷҳоро ба оби ҷӯш шуст. Бояд ки худи повар, худи ошпаз донад, ки ин чӣ гуна биринҷ аст. Вале биринҷи мо бо оби сард мешӯем ду маротиба. Як ба ҳам мезанем. Зирбаки мо тақрибан омода шуда истодааст. 200 миллиграмм об, оби гарм албатта, ва чи кола меояд, яъне кола мешавад, арси кола мешавад, 500 миллиграмм тақрибан арси кола. Хуб, шумо ҳайрон нашавед, азизон. Ва ман ростӣ ана ҳамон поваре, ки барои мо он акамон барои мо тавсия дода буд, ки шумо ба арси кола кунед, хубтар мебиёд, хушхӯр мебиёяд, яъне равғани ош дилгир намекунад одамро, ман бовар намекардам. Ман худам дар хона аввал кардам, дидам, ки воқеан ҳам ба мазза ҳаст, бениҳоят 100% аст, ҳеҷ камбутӣ нест. Барои ҳамин барои шумо пешниҳод кардам. Хуб, 2 қошуқи хӯрокхӯрии намак. Барои чӣ? Барои ки ин Кока-Кола ширин аст, барои ҳамин 2 қошуқ бояд кард. 1 қошуқ зира, хокаи зира, то ки бӯ ва уфунаташро дур кунад. Уфунати албатта гӯштҳоро, яъне хушбӯ мекунад зира ҳам. Аз 10 то 15 дақиқа меҷӯшонем. Албатта, шумо медонед, ки агар чӣ қадар зирбак зиёд ҷӯшид, он чӣ мешавад? Хушмаззатар мебиёяд. Барои ҳамин хотир мо меҷӯшонем. Хуб, 1 қошуқ хокаи чеснок. Мо чесноки зинда дар хона набуд, аз хокаи чеснок истифода кардем. Ба ҳам мезанем. Ва боқимондаи сабзиро илова мекунем. Хеле кам меҷӯшонем, зиёд не, 2-се дақиқа кифоя аст. Яъне ҳамаашро ба ҳам мезанем, 2-се дақиқа мегузорем ва дарҳол биринҷро, дигар чизҳоро изофа мекунем. Биринҷро ҳам ба наздикӣ овардем, яъне ба кӯмак талаб мекунем биринҷро, ба кӯмак мебиёяд. Хуб, вале зирбакро дар оташи миёна меҷӯшонем, то ки мулоим бипазад, то хушмаззатар биёяд. Ва 100 миллиграмм Кока-Кола. Ва 100 миллиграмми дигар чи об. Хуб, ва инчунин биринҷро ба кӯмак талаб мекунем. Тамом. Шояд ки шумо ҳайрон шавед, ки ин чӣ гуна ош мебиёяд. Шумо имтиҳон кунед дар хона, бубинед, ки чӣ гуна мебиёяд. Албатта, дар комментария нависед, ки чӣ гуна оши шумо омад. Албатта, ана ҳамин тавр, чӣ гунае ки ман гуфтам, чӣ гуна рецепте ки ман кардам, ба шумо пешниҳод кардам, ба ана ҳамин рецепт анҷом диҳед. Хуб, бозам намакаш камтар омадааст ва 1 қошуқи хӯрокхӯрии намак бозам изофа кардам. Инчунин зира, ним қошуқи хӯрокхӯрии зира ё 1 қошуқ, фарқ намекунад. Оташро баланд мекунем то хушк шудани об. Чӣ кор мекунем? Меҷӯшонем, тез ҷӯш мекунем, то ки об дарҳол хушк шавад. Биринҷро кам кам ана ҳамин хел ковок мекунем, на то охираш, то охираш намезанем, фақат нук-нуки чиз кам кам мезанем, то ки биринҷ ҷунбаду чи об хушк шавад зуд. Агар оби мо хушк шуд, тамом об хушк шуд. Акнун чӣ кор мекунем? Омода ба дам партофтан мебинем. Байнаҳояшро сурох мекунем, то ки аз дохили он бухор бирояд, ва дам меандозем. Ин сурохиро мебандем, аз 20 то 30 дақиқа дам мегузорем. Хуб, аллакай тамом шуд вақти мо. Мебинем, ки чӣ гуна ош омада бошад. Баҳба, бӯяшам бӯи аппетитный. Мебинем, ки биринҷам дар ҳақиқат хуб пухтааст, дона дона, бузург бузург шудааст, ҳама коррект, яъне ҳама дар ҷояш, 100%. Хуб, дохилашро мекобем. О, бубинед, чӣ гуна аппетитный ба назар мерасад. Бовар кунед, ба хӯрданаш сер намешӣ. Аҷиб аст, вақте ки бо кола дуруст мекунем, хеле хушхӯр мешавад, яъне дилгир нест. Вақте бо равғани оддӣ дуруст мекунем, яъне каме дилгиртар мешавад, яъне мушкилтар, хӯрданаш мушкил мешавад, чунки равған, чӣ гӯем, хӯрданаш мушкил аст. Бибинед, ки чӣ гуна омадааст. Ҳамаи биринҷ дона дона, ягон камбутӣ нест. Беҳтарин ош, беҳтарин, ана ҳамон чизе ки мо мехостем, ҳамон омадааст. Мо ҳаҷмашро гуфтем, дар ҳаҷми зарфи мо кам буд, яъне 3-4 килоҳа ҳаст. Мо дар ҳамин дуруст кардем. Шумо метавонед, ки ҳамин андозагирӣ кунед, метавонед дар дегҳои бузург дуруст кунед. Хуб, мо аллакай мекашем, мебинем, ки чӣ гуна омадааст. Ҷои шумо холӣ, ки мо худ нӯшиҷон кардем. Хуб, бубинед, чӣ гуна аппетитный ҳасту чӣ гуна воқеан ҳам хушмазза омадагӣ ҳаст. Биринҷҳояш ҳам дона дона, сабзиам ҷудо. Хуб, хуб, ман як месанҷида буром, ки чӣ гуна бамазза аст, бемазза чӣ гуна аст. Азизон, дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо фақат узв шудан асту лайк гузоштан. Худо нигаҳдори шумо. Дар охир як салавот ба пайғамбар мефиристем. То видеоҳои дигар, худо нигаҳдори шумо, ба шумо иштиҳои том.